дар толори нозироти андози шаҳри Хуҷанд ҷаласаи навбатии шӯрои ҳамоҳангсозии мақомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳр бо ҳузури аъзои шӯрои мазкур, роҳбари дастгоҳи раиси шаҳри Хуҷанд, кормандони нозироти андози шаҳр, раисони кумитаи маҳаллаҳои шаҳр, сардори раёсати молия, соҳибкорони инфиродӣ, раисони бозорҳо, роҳбарони ширкатҳои сохтмонӣ, бозрасии давлатии автомобилӣ ва дигар масъулин баргузор гардид. раиси шӯрои ҳамоҳангсозии мақомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳри Хуҷанд, прокурори шаҳри Хуҷанд, мушовири адлии дараҷаи якум Авазҷон Назарзода ҷаласаро ифтитоҳ намуда иттилоъ дод, ки дар рӯзномаи ҷаласа вазъи ҳолати иҷрои қонунгузории андоз дар қисми дарёфти манбаъҳои нави андозбандӣ ва кам кардани бақияи қарзи андоз, сабабҳои дар ҳолати алоҳида иҷро накардани нақшаи ҷамъоварии андозҳо дар соли 2020 ва семоҳии аввали соли 2021 мавриди баррасӣ қарор дода мешавад. нахуст сардори нозироти андоз дар шаҳри Хуҷанд Сулҳия Алимзода баромади муфассал намуда аз ҷумла афзуд, ки дар соли 2020 дар шаҳри Хуҷанд нақшаи қисми даромади бюджет бо назардошти андози иҷтимоии ғайрибюҷетӣ ба андозаи 95% иҷро карда шуд, ё худ ба ҷои 536 миллиону 11,7 ҳазор сомонии нақшаи пешбинишуда ба бюджет 509 миллиону 263,3 ҳазор сомонӣ ворид карда шуд, ки 26 миллиону 748,3 ҳазор сомонӣ аз нақша кам аст. иҷроиши нақшаи андозҳо бошад дар шаҳри Хуҷанд ба ҷои 399 миллиону 675,7 ҳазор сомонӣ нақшаи пешбинишуда амалан 403 миллион сомонию 55,8 ҳазор сомонӣ ворид карда шуд, ки 100% нақшаро ташкил медиҳад. сардори нозироти андоз дар шаҳри Хуҷанд Сулҳия Алимзода дар баромади худ доир ба паҳлӯҳои дигари мушкилот ва муаммои андозситонӣ дар фаъолияти корӣ маълумоти муфассал дод. сипас дар ҷаласа роҳбари дастгоҳи раиси шаҳри Хуҷанд Абдуваҳоб Ҳомидзода баромад намуда аз ҷумла афзуд, ки тадбирҳои андешидаи мақомоти маҳаллӣ дар самти афзун намудани ҳаҷми маҳсулоти содиротии корхонаҳои саноатӣ, сармоягузории дохилӣ ва хориҷӣ, ҳаҷми маблағгузории асосӣ ба соҳаи сохтмон, корҳои сохтмонию васлкунӣ, ҳаҷми хизматрасонии пулакӣ, кашонидани бор ва музди миёнаи маоши кормандон нисбат ба ҳамин даври соли гузашта пурраю барзиёд таъмин гашта, ин нишондиҳандаҳо дар раванди ташаккули бюджет ва ислоҳоти андоз заминаи устувор гузошт. раиси шӯрои ҳамоҳангсозии мақомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳри Хуҷанд, прокурори шаҳри Хуҷанд, мушовири адлии дараҷаи якум Авазҷон Назарзода аз мудирони шӯъбаҳои дахлдори нозироти андоз дар шаҳри Хуҷанд пурсиш ба амал оварда роҷеъ ба мушкилоти муаммои ҷойдоштаи соҳа изҳори андешаронӣ намуд. таъкид шуд, ки омилҳои маъмурикунии андоз, дарёфти манбаъҳои аз қайди расмӣ дурмонда, таҳлили амиқи фаъолияти андозсупорандагон, ҳамкории зич бо сахторҳои марбута, пурра ба қайд гирифтани андозҳои супоридашуда дар сатҳи паст қарор дошта, он барои пурраю сифатнок иҷро шудани бюджети давлатӣ монегиҳо эҷод намуда истодааст. бо назардошти ҳолати имрӯзаи андозсупорандагони аз бюджети давлатӣ қарзҳои калон дошта, масъулинро зарур аст, ки барои кам кардани ҳаҷми бақияи қарзи андозҳо бо истифода аз ваколатҳои андозситонӣ чораҳои қатъӣ андешанд. Авазҷон Назарзода ҳамчунин аз фаъолияти ширкатҳои сохтмонӣ дар самти пардохти андозҳо изҳори нигаронӣ карда дастур дод, ки фаъолияти хешро дар асоси талаботи қонунгузорӣ баром монда аз имконоту имтиёзҳои муҳайёнамудаи давлату ҳукумат сӯистифода накунанд. бо дасту дили пок бидуни пинҳоннамоии андозҳо фаъолияташонро шаффоф нишон диҳанд. ба роҳбарияти бозорҳои шаҳр супориш дода шуд, ки фаъолияти зердастонашонро ба назорати қатъӣ гиранд ва аз пинҳонкунии сарчашмаҳои андоз худдорӣ намоянд. дар сурати иҷро накардани ӯҳдадориҳо мақомоти прокуратура нисбати қонуншиканон чораҳои қонунӣ меандешад. раиси шӯрои ҳамоҳангсозии мақомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳри Хуҷанд, прокурори шаҳри Хуҷанд Авазҷон Назарзода ҷаласаи шӯрои ҳамоҳангсозии мақомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳрро натиҷагирӣ намуда баҳри тақвият бахшидан ба фаъолияти мақомоти дахлдори давлатӣ ҷиҳати бартараф намудани камбудиҳо, иҷрои самараноки нақшаи бюджети давлатӣ, дарёфти сарчашмаҳои нави андозбандӣ, дастгирии соҳибкорӣ, таъмини шаффофият дар фаъолияти ҳар як корманди нозироти андоз, мавриди таҳлил қарор додани фаъолияти иқтисодии андозсупорандагони қарздор, риояи ҳатмии Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи муроҷиатҳои шахсони воқеӣ ва ҳуқуқӣ, баланд бардоштани ҳисси масъулияти кормандон ва маданияти андозсупорандагон ва ғайраҳо вазифагузорӣ намуд ва аз рӯи пешниҳодоти ироагардида қарорҳои дахлдор қабул карда шуд.